суруди бепоён дӯстони азиз, ҳамватанон, подписчико. Имрӯз очаи Сабрина яъне ҳамватан ба мо як намуд печениро фиристод ки аз як хамир чанд намуд печени месозӣ. Яъне нигоҳ кунен, тамошо кунен. Барои ин намуд печени каме қаймоқ, 2 дона тухм, каме равған, орд, ванилин, разрехитил, шакар лозим аст. дӯстони азиз, акнун ба тайёр кардани печени сар мекунем. дастатон дарда набина ҳамватан. аввал равған меандозем, равғани обични мешава, баъд шакара меандозем. нигоҳ кунен, ёд гирен. бисёр печениҳои хуб барои туй, барои маърака, ҳар як хамир чанд намуд печени мечунад. нигоҳ кунед, камтар қаймоқи тоза агар дошта боше, надошта боше, баҷош ҳамин қаймоқҳои магазиниам меша ё қаймоқҳои чистиангуве меша. акнун мекобем шакар, равған, қаймоқ, тухма зардиша мегирем. дӯстои азиз, нигоҳ кунед ва мекобем. нигоҳ кунед. акнун разрехитилу ванилина мегирем дар орд якҷоя мекунем. нигоҳ кунед, яъне ки ин чизои маҳсулоти хушк отдельно, маҳсулоте ки обаке отдельно, баъд якҷоя кардан лозим аст. ҳамин тавр не. акнун мекобем маҳсулотое ки обакиҳай ба ғайр аз какао. аз ёдатон набуроред дӯстои азиз, ҳозир какаоро намеандозем. акнун орда кам кам оҳиста оҳиста дар ин маҳсулоте ки обиай авай кадан дар кур, омехта када якҷоя кадан дар кур. сразу орда на андозе ки безеб меша хамиртон. нигоҳ куне, ордам на глаз меандозе. ана акнун дидена хамири мо ранги вай шуд, суста как шуд. хамира мегирем. нигоҳ кунед дӯстои азиз, анаҳа ду қисм мекунем. ҳозир нигоҳ кунед, ду қисм мекунем. вақте ки ду қисм кардем, як қисмша бояд мо сиёҳ кунем ба воситаи какао. нигоҳ кунед. очаи Сабрина бисёр занаги ҳунарманд, модари Сабринаҷон иншолло ки бо як бачаи дига мекунад. нигоҳ кунед, акнун какаоро меандозем ва ба хамир мо омехта када хамири сиёҳ мекунем. ин хел нақстарай. ман асосан какаоро ҳамон вақт меандохтам, аки хел ман хел мепазам. ҳар як кадбону сиру асрори хича дора. ҳамихене аки хамира тунук мекунем. нигоҳ кунед дӯстои азиз, аки лаҳзаи ҳасос барои кадбону. ай баклашка и хоҳарам гилак сохтай. агар ки кадбону бихоҳа лубои хел ҳунара ёд мегира. нигоҳ кунед, бисёр як ихтирои нав. очаи Сабрина қанта бизан, ай баклашка гил мекуна. нигоҳ кунед. ҳоли баъзе занҳо боша ақлшон намегира, мешинанд ки кай фигурник бихара шавараш биёраву пичин паза. нигоҳ кунед, ай баклашка гил сохтай. ай даҳани баклашка ози дар дарунаш гилаки дигариша мекунад. анаи барои хамири сафед, анам хеле фигурко гилакҳо бикунед. нигоҳ кунед, хушру аҳамияти ина тайёр кардем. аки хамири дигаришда ба инаи даҳани баклашка ба хамири сиёда ина хеле гилак мекунед. бисёр ҳам гилакҳои зебо, аҷоиб фигураҳо. дӯстои азиз, агар ки зане ки ҳунарманд, зане ки ихтирокорай дар ҳамин кадбонугӣ худаш медонад чӣ хел. ана дидена чӣ қадар гилакҳои зебо сохт. ҳам хӯрданаш ширин ба маза, ҳам диданаш приятна, ҳам барои як маърака. нигоҳ кунед, анаи даҳани баклашка кати гилакҳои бридагири анаи хе мемоди. оҳо зур бо ма дигахе мекардам, шумо дигахе. ай шумо ёд гирифтан дар кор ҳамватан. очаи Сабринаҷон қанта бизане. дӯстони азиз, ногуфта намондад ки печенье маҳсули дасти подписчики беҳтарини мо очаи Сабрина мебошад. замирабону ташаккури зиёд барои шумо. нигоҳ кунед очаи Сабринара ҳунарша. нигоҳ кунед, аки зарди тухма намихел мо як дона тухма мегирем. нигоҳ кунед, анаи хамирчаҳай. нигоҳ кунед, нахе гил мемонем. зардии тухм барои рӯи печенье дӯстои азизи мо. нигоҳ кунед, яъне ки зардии тухм ҳатман дар рӯи печени бишакен. ба ҳамин тарз дӯстони азиз
бисёр як печеньеҳои болаззат ба фикрам меояд барои ифтор, барои маърака ояндада, барои рӯзи ид. дӯстои азиз, оли рӯзои хуш дар пеша иншоалло. Ана ин гулакчои майда майдара дар мобайнаш мемонад. баъде ки зардии тухма шакиде шутоби беста нигоҳ кунед, гулакҳои баҳорӣ шуд. ана диден ҳатто хурдан намехӯра, меги тамошо карда шином ай зебогиша. нигоҳ кунед, маззаш вообще супер меша, беҳтарин. кадбонҳои азиз, аҳамияте диққат кунед, ҳам хеле пичин пазе ва ба мо дар комментария нависе, суратоша кӯшиш кунед ки фиристоне ё ки ба ҳамин рецепт тайёр кунед. телефонҳои мара пурсе, ман номерома метем, ба ҳамон номер телефон карда фиристоне. дӯстои азиз, кадбонҳои зебои мо. ана печеньемон тайёр шуд. инамудуш нигоҳ кунед, чӣ хел зебо, чӣ хел хуштаб. ба фикрам бӯи печенье чӣ қадар бамазза ки очай сабрина. ана ки инша нигоҳ кунед. бо ана ин хамирчаҳои сиёҳа гиред, да хамири сафед. ана ин хел тинук кунед. нигоҳ кунед хушрӯ чӣ кор кардан дар кор. ана каден акнун нигоҳ кунед. ана ин хел тинукш мекунед. дидена бо чӯб, бо чӯби тинукнак. ана гулшид ранги вай шидае пайи рӯбаҳ меган мода, почаи рӯбоҳ. ана хел мебрен. дӯстони азиз, бо диққат боше. кадбонҳо асобина дами карантин ҳам хеле печеньеро ёд гире. ана хеле фигурка кардем, гулак кардем. аҷоиб омад. меги почаи гирг мондагия, мо дар амира почаи гирг меган. нигоҳ кунед. аку ин намуд печеньеро мепазем, яъне ки аз як хамир 4-5 намуд печенье кардан мумкин аст ки вақте ки нигоҳ мекунӣ хаёл мекунӣ ай чанд хамира. нигоҳ кунед, ранги ҳалво шуд пухт. бисёрам бамазза. ҳам хамири сафеда мекунед ва ҳам хамири сиёҳа. ана 1 2 3 4 5 6 намуд фигурка омад. дӯстои азиз, нигоҳ кунед, ёд гирен дар маъракаҳо, дар туё, дар умуман дар манаҳози саҳархӯрак, дар ифтор да тайёр кунед. очаи сабрина, дастатон дардро набиданд. умедворем ки иншоалло ки ба ҳама орзуотон худованд мерасонадтона. дуои мо ҳам мустаҷоб шава, шумо соҳиби боз як фарзанди дигар шавед. дӯстои азиз, дар ҳамин ҷо бо шумо хайри хуш мекунем. шумо ҳам метавонед рецептҳои худтонро ба мо фиристонед. бо як ихлоси том онро мо сабт мекунем ва ба тамошобинон пешкаш мекунем. то дигар видеои мо, худованд дар паноҳи шуморо нигаҳ дора. фақат бо мо бошед. ҳатман рекламаҳои канали мара тамошо кунед. раҳмат ба шумо. очаи сабрина бори дигар.